ассалому алайкум бародарои ҷон, созати хубакин, саломатитон хубай? Бародарои ҷон, курси имрӯзаро ман ба шумо медум ва имрӯз 29 июн соат 9:26 саҳар ба вақти Москва ва 11:26 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курс хеле ман гуфтам дар ҳамон программае ки Конвер плюс ном дорад ва рост будани ҳамин программа ё дурӯғ буданашро шумо просто дар комментария бинависед. Ба фикри ман ба курси Турсияи ва шумо фикрҳои худтонро бинависед бародарои ҷон ва 1000 рубл 195 сомон доллар бошад, 1835 евро бошад, 1743. бародарои ҷон, имати бошен курси тоҷикӣ бошад дар банкҳои Тоҷикистон: Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхат, Алифбонк, Спитаминбонк, Ҳумо, Бонки Байналмилалӣ, Газкоммербонк, Конгрессбонки Тоҷикистон ва Орионбонк ва Душанбе Сити. Ҳамааш бародарои ҷон, имати бошен 1000 рубл 177 сомон аст. Доллар бошад 10.55, евро бошад 11.11. бародарои ҷон, имати бошен подписатсияро фаромӯш накунем ва ярдонаги лайки бо бодиро биҷиқем ки видеои мо хуб шавад ва бисёр просмотр бигирад. боқӣ сарбаланду обод бошен. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. бародарои ҷон, яктона 1000 бигардонам ва ҳамаатон соҳиби хона дар шед.